ҳиҷри ту бародари ҳамо ки омадан я мушти дига дар рум бизан, фаҳмидӣ? майлаш тамом ака Шавкат. куби омадан? барои ки ма давлини пас шед. Не ҳоло наомаданд. ҳама ки омадан қурсоқ ма ба қафу дар таи фукум яхта бизан. Тамом. ана ин хеле сто. не дар ин тараф назан ки давдонам пломба дора нашкана. ай тараф зан. Тамом. Исто ака. ранги кинои ҳиндӣ бизан бишака нараса. ай эй бача ҳиҷри сахт зудиста. аз рӯз доштам дур мешавӣ. чанд бор ба ту гӯям? ҳиҷри Шавкатшоҳро аз росӣ зада истодааст. одами пас, нобакор, аблах, одами пас, ҳайвон. одам нести ту. ҳиҷри эй бача уста бизан ма Шавкату мохи накишиме. хуб аст ака Шавкат. да гурдам зади ай. омадам домодам. ака Шавкат, ака Шавкат. ай намур ака Шавкат. ай ту киро мезани а? киро? а? домоди ман ай ай домодам хес. туро сахт зад. а писарам. ай хес. ай писарам. биё домодам. биё. ой ҷони ман. ай домодам. та ҳайвони сахти бад задӣ. ай дида истодаи қодир чӣ хел домодамонро задааст ваҳшӣ. ҳалолат бод ҳиҷрӣ. раҳмат падарҷон, ташаккур. яъне дар ту қувваи имон он қадар бисёр будааст ки ҷанговаро месадаи ҳалолат бод писарам. майдача. ай қодир намешунавӣ магар? домодамонро задааст. домодамонро.